Салом, салом дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯза видеои мо сатракҳои новинка. Марҳамат кунед, ки ба кадом расцветка маъқул, доставка мекунем тамоми шаҳри Россия ба. Инҷа ба овардем детский Калифорния материалаш барои духтарчаҳо. Қати шапочкачаш, яъне шапочкаш, таккашакаш 450 рубли. Калифорния аллакай осенний вариант мемдарод. Шаш расцветка ки рӯи экран бибинед наличие ҳаст, яъне барои фурӯш ҳаст. Доставка мекунем тамоми шаҳр ба аз шаҳри Новосибирск. Кадом расцветкае ки шумо ба маъқул, яъне скриншот кунед номерои имо ватсапи ман рӯи экран банависидагӣ. Номерои имо ватсапа партоед. Скриншот кунед, нишона кунед, баъд яъне равон кунед. Нигоҳ кунед, чӣ хел зебанда барои духтарчаҳо. На калон, на майда. Инҷа ба ҳаст анамин сатракҳои хебе. Инҳо калон калон. Барои духтарчаҳоям мешавад, барои яъне занҳоям мешавад. Занҳои хеле калонсол не, хеле молодёжныйҳо ба мешавад ин дароз, барои ки дароз. 500 рубли нархаш хебе. Ҳамин шаш намуд расцветка мо, яъне ҳафт намуд расцветка мо. Рӯи экран бибинед дигатон, яъне наличие ҳаст. Инҳоям қати шапочкаш. Инҷа ба ҳаст бо детский жемчугомо 350 рубли. Расцветка ки рӯи экран мебинед, инҳоям ҳаст наличие барои фурӯш. Ҳашт намуд яъне расцветкаш ҳаст. Материалаш хебе. Сари яъне духтарча ба чӣ хел меистад. Инҷа ба ҳаст бо ин намудаш ҳаст 300 рубли, инҳоям детский бетаккашак. Анамин намуду сохташ, яъне инҳо детский сатр, яъне детский барои духтарчаҳо. Инҷа ба ҳаст анми сатракҳои нигиндор овардем 450 рубли. Расцветка ки рӯи экран бибинед наличие ҳаст. Хати шапочка, шапочкаш ба 6 х хоҳед наоборот кунам бошед. Инҳо на он қадар сахт калон духтаро. Ҳамаш мана видео ба маълум. Ман вақте ки масалан сатр мефурӯшам ё ки ягон чи мефурӯшам, ҳамеша гуфтам фурӯшам. Нигиноша бинед, нигинош беҳтарин, ҳамеша мустаҳкам, яъне часпидагӣ ки тамоман намерезад инҳо. Материалаш Калифорни кнопочный секунҷа. Ҳамин расцветка ки рӯи экран бидидед наличие ҳаст, яъне ну намуд, яъне расцветкаш ҳаст барои фурӯш. Хеле намуд ҳаст. Анми шарфакҳои аҷоибот фасони хушрӯи тайёр овардем. Барои ки бисёре мо ки мо шарфа хай баста наметавонем, барои ҳамин мана шарфҳои тайёр Калифорни гармакак, яъне боли сертон бо круг тоб мехӯрад 600 рубли. Бенигин, бисёриҳо охирон вақт бенигин мепурсанд. Бенигин оддӣ, мана пешакош кругли, шарфа калонша нигоҳ кунед, чӣ хел калони хушрӯ. Ҳамхел сартон меандозиду тайёр, яъне ин шапочка гирди саратон ба тоб мехӯронед ё гирди гарданатон ба чӣ хел форат мебандед. Шапочкаш яъне қати худаш мана тайёр. Ҷойбод, яъне тайёри хушрӯ осон. Ин расцветка ки рӯи экран бибинед наличие ҳаст. Ну намуд расцветкаш ҳаст духтаро. Ну намуд расцветкаш ҳаст. Расцветкаҳое ки рӯи экран бибинед ҳамаш ҳаст барои фурӯш. Нигоҳ кунед сари модел ба чӣ хел омадагӣ, анам хел намудаш, яъне китфотон то грудой маҳкам мекунад. намуди шарфи готовӣ. Материалаш калифорнияҳо пат намбурорад. Шушта шута мепаштиги материалҳо 100% калифорнияҳо. Хе намуду сохту, яъне дӯхташ. Инҷо ба ҳаст химар, химарои меҳоям калифорния калон калон тайёр, пешаш пешаш шапчика мехоҳед, пеша манашка кунам бошед, нахоҳед яъне таги манатонба мегиред. Китфакош ҷудо. Расцветкашо нигоҳ кунед, 7 намуд расцветка. Расцветка ки рӯи экранба ҳаст, яъне барои фурӯш ҳаст наличи. Мана сари моделба чӣ хелондагӣ? Ҳамин намудаш калонакак, агруд поён. Расцветка ки рӯи экран мебинед наличи ҳаст, духтарон. Доставка тамоми шаҳр ба равон кунем шуд аз шаҳри Новосибирск. Якта гирид 300, а дута то 10 штука 350 рубли. Яъне доставка пулиш. Доставки мо тариқи почта равон кунем шуд почти Россия. Почти Россия тамоми шаҳранда, ҳар як улицанда. Масалан, ҳар як улице ки шумо зиндагӣ мекунед почта ҳаст. Почта почти давлатӣ, барои ҳамин ҳар як улица ба ин почта мешад. Дуруст то 8 рӯза доставки мо. Мо аз шаҳри Новосибирск равон мекунем, барои ҳамин то 8 рӯза меяд. Инҷо баъз анамин двойкаҳо қити шапчикаш 500 рубли, инҳоям калон калон калифорни. Шапчикашо хоҳед наброд кунам бошед. 8 намуд расцветкаша, инҳоям агруд поён. Бисёриҳо мепурсанд бенигин, марҳамат кунед, мана бенигин сатрако. 8 намуд рӯи экрананги расцветкаҳо ҳаст наличиба. Намази химаре ки дидед, яъне дарозиш ранги ҳамона, ки ин двойка. Инҷо бас нигиндорош Фирдавс, Фирдавсҳои калон калон инҳоям яъне нигиндор расцветкаҳош ҳаст наличиба. 500 рубли. Чӣ калони хушро. Мана розовӣ ду намуд ба нур бенур, сиёҳош тамом шуд, ҳамин ду намуд розовӣ. Мана сари моделба чӣ хел духтаро? Агруд поён калон, как пишташ секунҷа. Ин намудаш. Инҷо баъд шарфҳо, шарфҳои лапша инҳоям 400 рубли, калон калон шарфҳои лапша. Мулоимак, беҳад нархи дастрас 400 рубли. Беҳад шарфи беҳтарин, шушта шушта мепошед. Рости гап, ман на он қадар қимат мефурӯшам, барое ки ман хонабон фурӯшам. Барое ки хонабон фурӯшам, барои ҳамин ман қимат намфурӯшам. Аллакай бисёриҳо медонанд. Хай нарху навоҳои дига ҷоя мана нигоҳ кунед, бинед чӣ хел нарху навою, баъд айнои мана бисёриҳо мегӯянд хай арзон кунед ё ки ин хел кунед, ё ин хел шуд, ё ин хел. Хай ҳар як одамизоданда хай гапаш ҳаст. Барои ҳамин мана нарху навои аввал нигоҳ кунед, хай маъқул шуд, баъд яъне харидорӣ кунед. Рангош мана ҳама живой видео, рангош мана маълум видео ба скриншот кунед, рошби нишона кунед, баъд яъне равон кунед. Мана сари моделба хай кучхе форад мебандед. Тарзиам хел чихел бас, хел як намуд. Хел худтоми чихел форад, хел намуд мебандед. Шарфҳои дубайский 800 рубли. Беҳад мулоимаки нағз ниҳоям. Шарфҳои фасони хушрӯ. Дубайский. Нигин доринҳо. Чӣ хушрӯ. Ҳама расцветкаҳош ростӣ нест барои фурӯш, барои он ки аллакай фурӯхтам. Ози расцветкае ки мондагӣ ман нишон медиҳам. Хай ин видеонда ҳама расцветкаш ман гирифтагӣ будам, аллакай чанд намудаша ман яъне фурӯхтам. Ҳозир нишон медиҳам охираш ба ки кадом расцветкаош мондагӣ. Ин намудоша ман хай реклама кардам. Расцветкае ки мондагиш анамин выбор кунед, баъд яъне скриншот кара партоед. Шарфи беҳад калони хушрӯ. Манами расцветкаҳош мон тамом, яъне барои фурӯш. Ҳамақа расцветкаша. Инҷа баъз ами шарф, яъне сатракҳои дувойка хебе инҳо материалаш. Лапши хебе, Калифорния не хебе. Ҷойбод хушрӯ, инам нигинош хушрӯ. Калон калони хушрӯ, кинопични. Расцветкаи ки рӯи экран бинед, наличие ҳаст барои фурӯш. Ҳам нав яъне получат кардем. Барои он ки бисёр духтаро ба маъқул шуд материалаш, гуфтам мулоимак, нағз, гармакак, барои ҳамин мо ҳамин боз получат кардем. Марҳамат кунед. Қити шапочкаш инҳоя. Инҷа ҳаст ҳамин сатракҳои калон калониҳо. Ё калон калони хушрӯ. Кнопочни ҳа 500 рубля қити шапочкаш. Гирдакашинда гипюраша, материалаш лапша. Расцветка ки рӯи экран бинед, наличие ҳаст. Сиёҳ сафедашам ҳаст барои фурӯш. Сиёҳ сафедашам ҳаст барои фурӯш. Инҷа баъз ҳамин сатракҳо 350 рубли инҳоя, материалаш лапша, сабукак, мулоимак. Баъд расцветкаш бисёр. Маъқулатонро скриншот кунед, номерои имо, ватсапи ман ба партоед. Аллакай бисёриҳо медонанд ки ман куҷо доставка мекунам, яъне кадом шаҳранда, Новосибирск. То охири видео яъне аҳамият дид, ҳамаша мефаҳмед. Доставка, дар бораи доставка, кадом шаҳр, бисёри бисёр смс, ватсап. Шумо куҷонда, доставка чанд пул, сатротон чанд пул. Инҷа ба сатро выбораш бисёр духтуро. Ҳар як ин сатра ман ростӣ намедонам кадом шумо кадом маъқул, кадомишу мебандед. Ман ростӣ ҳар як одам намедонам. Барои ҳамин метавонед ҳамин видео маъқул кунед, скриншот кунед, яъне партоед. Бисёрам мегӯянд сурат парто, сурат парто, биянем выбор кунем. Ростӣ масалан ҳар як суратам ман аз телефонам ёфта наметавонам, барои он ки ҳамин вақт ҷудо кара месозам, яъне монтаж мекунам. Вақте ки монтаж кара ютуба партофтам, бисёр бисёр духтаро хай скриншот кара мепартон. Ҳам скриншот карагӣ, ҳам видеое ки ман гирифтагӣ, ҳамаш вай мешавад телефонам ба хай бисёршо удалить мекунам, асаби ки хай памяташ намерасад. Барои ҳамин ҳар як одамба ман сурат пафта наметавонам. Метавонед худатон скриншот кунед, номерои мо ватсапи ман ба партоед. Ман барои ҳамин видео мекунам. Ҳар якша дона дона сари манекенба кашта видео мекунам, ки барои шумо фаҳмо шавад гуфта. Сатракҳои мин яъне хебе дубайский инҳо, материалаш мулоимаки беҳад хушрӯ. Расцветкае ки рӯи экран бинед, наличие ҳаст барои фурӯш. Мулоим, беҳад мулоим материалаш, қати шапочкаш. Нагирдкашанда гипюрашай. Одамое ки ҳамин сатр гирифтан аллакай чанд бора заказ карданд. Ё масалан дугонаошон ба маъқул шуд, ё хоҳарашон ба, ё апашон ба маъқул шуд, мана заказ кардам, барои ин ки беҳад материалаш материали нағз. Метавонед не скриншоп кунед, номерои имо ватсапи ман ба партоед. Скриншоп кунед тамоман осон. Бисёриҳо мегӯянд мо скриншоп кунед наметавонем, е худат парто, мо бинем. Ман ҳар як смс, масалан телефонам бисёр, ҳар як одам ки савол ҷавоб мекунам, ҳар як масалан бор оформить мекунам. Барои ҳамин ман ҳар як одам ба сурат пафта наметавонам. Анами видеое ки ман мекунам ҳамаш барои шумон, барое ки фаҳмо шавад, бинед чӣ хел намуду сохту духташа, баъд яъне харидорӣ кунед. Инҷа баъз анамин сатракҳои балаквал мегӯяд, ҳамин сатракҳои готовиё мо ҳай 350 рубли. Инҳо калонаке ки хушро, короткӣ не, дароз дарозак. Манам буд имрӯза, яъне видеои мо. Кадом чӣ ки шумо ба ҳамин видео маъқул шуд, скриншоп кунед, номерои мо ватсапи ман рӯи экран ба скриншоп кунед, партоед. Боқӣ анамин буд, яъне видеои имрӯзаи мо. Боқӣ саломат бошед, духтаро, то видеоҳои оянда.